Салом алейкум бародаро. Як кас дар комментария чанд бора менависа, мега ҳами ана светилник дорум, ам хеле кнопкаша намедонам чӣ хел пайваст кунам. Чанд бора омада навистак, ман гапа росташ ягонта нағалтида ки нишон тиям. Ина якта як аз овардак бу мақсад тарзи пайвастша нишон метиям. Ана бо агар оянда як фикр да як чиз дига ғалтидагиай пешаки бугум хайки ғалтид бан иншоалло бо пешниҳодтон мекунам. Мисол як савол дод ки ҳами ман лампочкаи хонара чӣ бизанам ки хеле баланду паст кунам, мисол ҳам баланд шава паст кунам, хеле мисол чашми одамам назана. Ваям насиб када боша я дастгирӣ кунен, касе подписатсия неста подписатсия кунам, ҳатман ҳамирам ташкил мекунам насиб ояндаода иншоалло ки ғалтидаг май қафушам. Ана ки нигоҳ кунед бачо, и медони бояд чӣ хеле боша. Чанд кас мега замикани кард, аммо одаме ки навистаг ма мега часпонам замикани кард. И як сим, инами симе ки дорад джилайку, якташ бояд цели рава, хеле пурра намебариша. Ана якта дигаша мебари пайваст мекунӣ ки што бинӣ хеле кишӣ гирён кунӣ. Ана кози ман мекушам ира дар шумо нишон метиҳам. Бояд якта цели боша. Агар нитозадаги боша ҳами одам чи замикани. Ана ки нигоҳ кунед, мо бояд якташ нав боша, якта дигаш бридагӣ. У бридагиш пайваст меша дар ҳами кнопка. боз бом якҷоя мебинем. Ина нигоҳ кунед. Ина диден? Диде иш целияй. Якташа пурра мемонӣ, инеша мебарӣ. И барои кинаи бо кишӣ гирон кунӣ. Барои ҳава ия намедон барои чиза лента кадай, иям ба фикрам хато кадай бридаиша бо мумкин фаҳмидай ки бо чӣ хел часпонада кор дуруст, бо заленташ кадай. Ира намебарӣ, цели якташа мебарӣ. Якташа мебарӣ, байнам хел пайваст мекунӣ. Якташ мисол, аки барои чия хеле тока мисол доди ги киштӣ. Мисол доди, мисол бо мегириш. Тамом инама кора бародаро. ҳатман ин канал барои ҳар яктаи шумо полезная гуфтугӯсо, барои ҳатман обуна шавед, подписатсия кунед. Зиндаву сарбаланд бошед. Канали мо хуред.